салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатиё хубай. Назди апай Зумрад омадагем духтарако. Борои навинка овардиян ҳозир дар рафти навор бо якта ба якта нишон метиҳем ки чӣ хел киртакҳои фасон двойкаҳо болопӯшо ҳаст. Баъд нархошон хубай. Борошон оригиналай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 3 қаторҷои апай Зумрад. Инчунин шарфҳои хушрӯ доранд. Ҳозир бо мебинен дар навор. Ана духтарако якм новинкае ки дар ҷои апай Зумратай ана мехе ипеко. Ипекои оригинал ана беҳад хушрӯ аҷоибот материалш да гап нест. Марамад нархшон чанд смайра? 300 сомон материалш аҷоибай. Ҳозир ман пеш нишонтон дидем. Ина бо я расветкаи дига шиша я? Ина бинен. Ина глош ранги 3D ай духтарако. Аҷоибот ипеки пахтагӣ. Хулас биёян бо пеш худтон тамошо кунен бинен 300 сомон. Размеро ҳамаш ҳаст сангчо оригинал расветко беҳтарин. Мана размеро то 60 я? 48 аз 48 то 58 размер ҳаста. Ино балиши меркаян духтарако. Марҳамат. Духтарако варианти новинкаи дига ана мехе киртои глянцеви ипекай аз ин чандта расветка омадагай 280 сомон будан. Ҳозир аксияш дагай 250 сомон шудагай. И сиёҳшай ана ин моделуша бинен чӣ хел расветкаи хушрӯ дора. Ҳамаи амино 250 сомон сабукакан дар тобистон мешава пӯшен духтаро. Глянцеви ипек ина ин моделиш бо дига хелай диден фасонаш ира поёнтар қапен. Мана нигоҳ кунен ҳам остинакошон ҳам фасоншон аҷоиботай. Бо инаиш дига хедиден глянцеви ипек ҳамаи ҳамино 250 сомон шудагай. Мисли ҳар вақта ҷои апай Зумрад серодамай барои авай духтаро то қадри имкон мо шумода нишон додистем. нигоҳ кунен. Агар ки дар навор хушрӯ надидед хаду басша ё ки пешаки киртара пас метавонед сурат гирифта равон кунед. Ино пурра суратша хушрӯ мепартоянд то на интихоб кунед доставка мекунанд. ира бинен ин расветкашам хушрӯа. Мана 250 сомон киртои фасони глянцеви ипек. Ана духтаро двойка омадагиай двойкаи хушрӯ сабукакан кирташ лёная болош боша шифонай диден аҷоибот хушрӯчан. Марамад метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд. чандта расветкаяй нархшон чанд смайно 250 сомон бо арзон мешава. нигоҳ кунен и расветкаш мана фисташкови дора бо коричневи дора ҳамаи ҳамино. ина баъд бо вай дора зелёна диден салатовый инам ҳам хел 250 сомон бо арзон мешава. инора мешава ки мисол агар ҷудогона ки хоҳен пӯшен ҷудогона мешава ки дига чизокати пӯшен. Беҳад фасонча кирташа как базови кирта истифода мебарен духтаро. мана бинен чӣ хушрӯай. вайшам кофташам боша аз болои дига киртоят натонем мепӯшен аҷоиботай. 250 бо арзон мешава. баъд духтарако апай Зумрад ана мехе шарфҳои хушрӯ дора бори Дубайай. мана марамат бинен беҳад хушрӯ 250 сомонай. шарфошон зиёдай. шумо метавонед нависен бо дигароша сурат мепартоянд интихоб кунен доставка доранд. қабои двойка хушрӯ духтаро нигоҳ кунен чандта расветка омадагай сабукакан. нархшон 250 сомон бо арзон мешава. марамат оз дига расветкошам нишон метиҳем. мана вариантҳои тобистона аҷоиб фасонак 250 сомонӣ бо арзон мешава. мана маникенда бинен чӣ хушрӯа. иам ҳам расветкаш фасонай ҳам моделиш аҷоиботай. материалаш органзаая сабукак. ана юбкашам ҳам хес сабукай бовар кунен 250 сомон бо арзон мешава. нарх ваёшон размерошон ай чанд то чандай? ай 48 то 58. ай 48 то 54. ай 48 то 54 размер ҳаста. ина хоҳишмандо бо метавонед худтон омада аз пеш ҷои апай Зумрата тамошо кунен. на танҳо ҳамхе двойкаи хушрӯ балки намхе шарфакои фасон дора апай Зумрад. ино 250 сомон оригинало дубаи оригиналан. мана метавонед бо худтон нависеншона. духтаро армански шолк омадай ҳами қахшрӯ. ина расветкаи якамуш мана расветкаи дуюмуш аҷоибот расветкаи фасон доранд. мана нархшон 250 сомонай бо арзон мешада. 250 сомон бо арзон мешава духтаро. ира бинени қахшрӯай я намуд сабукай ипек армански шолк и бори новинкаи духтаро. то ҳол ягон ҷода навор нагирифта будем. ина апай Зумрад овардагиай
کسی در کار بیاین دخترو عجایب است هم سبک هم خوشرو اینو بعد میدونین رنگاشون نمیره هیچ چی نمیشوند دخترو رزمیرو 48 تا 58 است به حضور اینا بیاین با تنه ببینین چه خوشرو میسته سبک فسون 250 سومون دخترکو پاپلینکوی فاس سوناگ اومده در جای پیزمرت نگاه کنین عجایب خوشرو از این دو طرف ветка یا رزمیرو چه خیلی 48 تا 58 رزمیر هست منای رسویتکا هست بدنای 38 است ببینید سانگچادور خوشرو پاپلینکش غوسی فسونای بوری نوینکا مرامت 250 سومونای دوناده اپتوبش با ارزان میشود این کرتارا فسونی شبینید دخترو با این خیلی شرف میگیرین کتیش عجایب بود میشود نرخشون چند اسمه 400 سومونای نگاه کنین کاری دستی داره وریانتی مثال تویونا مرامت بیچرنی نریات منه چند تا رسویتکا داره عجایب خوشرو 400 سومون رسویتکاش به حد فسونا کن منه شرف هم فروشی دخترو شرف دوبایس که توزه 250 سومون این رسویتکا را دیدین چه رسویتکای فسون همه اینا 400 سومونی هم پیشکش هم پشتی کرده همش نگین داره منه این سرخ شبینین سرخشان فسونه материалшон гир бишинай духтарако марамад метавонен бо омадаи пеш бинен ана тамошобинони азиз ана инамуд ипекошона бинен оригинал итальянка аҷоиб хушрӯ ино 350 сомон буд ҳозир бошад акция рафтаста 280 сомон расветко ҳамаш ҳастай размеро ҳамаш ҳастай хоҳишмандо метавонед апай зумрада нависен ё ин ки хитон биён ай пеш бинен бо касе ки опто мегира арзон мешава марамад 350 сомонай 280 сомонда метиан расветкара фасониша бинен ана бад глипек мепрсен глипекам омадагиай духтаро марамад расветкои хушру iyo итальянка материалошон шута мепушан ҳечи намешава ира бинед баъда наи расветкаш астай ишам хушруа 350 сомон буд ҳозир 280 сомон шудага ина диден ипекой ки ҳозир пушид ана расветкоша бинен аҷоибот ай расветкош бо фасониша бинен хулас апай зумрат кирта бисёр овардага ина ҷада ҳозир бо яда новинкаи дигам астай ина духтаро рӯзҳои наздик ҳамаи расветкош мебиёя 250 сомон бо арзон меша ин моделош 250 бо арзон меша ина бо ҳариран духтаро инам ҳамаи расветкош мебиёя 250 сомон бо арзон мешава ба ина иш хушруа иша бинен духтарако ира бинен чихи модели фасонак иам 250 сомона рӯзҳои наздик ҳамаи расветкош мебиёя духтарако бори новинка беҳад ҳам сифаташ ҳам фасонаш аҷоибот хушрӯ қай двойка фасон духтарако нигоҳ кунед двойкаи аҷоиб хушрӯ кирташкати нархшон 250 сомонай 200 сомон да метиан бинед бо материалш янамуд фасонай шута мепушен аҷоиб хушрӯ 250 сомон 200 сомон да бигирен ҷои апаи зумрадаем духтарако марамат бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза сеюм қатор и расветкаша бинен и расветкашам фасон нархша бо намегед нархш бо фасони фасон духтарако марамат нархш 200 сомон да метиан 250 200 сомон да гирен ина ед расветкаша диден чихи хушрӯи караловиш ана баъд касоне ки сиёҳша мепурсиден марамат ина двойкае аҷоиб хушрӯ ина бо бирӯзовишам будай ҳамино 200 сомоне 250 200 сомон да метиан хулас биёен иҷада болопӯш абая бисёр чизо доран апай зумрат бо метавонед омада хитон бинед ина ё хушрӯ ана и фасон ҳозир ниша бинед иёш фақат абаёша иёш кирта надорана чанд сомон инош 300 сомон ана инош 300 сомонан ино бекиртаян духтаро ҳамқа хушрӯи иям бинед ҳамаш пашфифи дубай ина бо и расветкаи дигариш и расветкашам фасонакай аҷоиб хушрӯ марамат сангчош оригинал ира бинед ана баъд 3D ваё ҳаст болопӯшо ҳаст мана инам тоқая и чанд сомон 250 буд 200 акция кардем 250 буд 200 сомон акция кардаган хулас тамошобинони азиз апаи зумрат беҳад новинкаҳои фасон овардагай марамат бо метавонед биёен киртои ваям овардаган распродажа аз 100 сомона сар мешава дар ҷои апаи зумрат кирта аз 100 сомон сар мешава нигоҳ кунед ана кирто ҳамаш 100 сомонӣ
اینا کدامشه که میبینن 100 سومون دخترها نگاه کنن عجایبات پاپلینک بسیار دارن انتخاب خیلی زیاده شما با میتوانید خچوندن نویسن صورت میپرتن به حضور انتخاب کنید چه خیلی گفتم مثل همیشه چای اپای زمرد دادن بسیاره برای هوای هم خشرو نشان دادن نمیتوانیم لیکن شما بیاین پیش یا که نویسن صورت میپرتن انتخاب کنید اینا ببینن اینا مینوره همش 100 سومونی کردگانه ایجاد هم پاپلین است هم ارمانسکی شولگ است هم نمود مدلو هست 100 سومون مانا یک بار دیگر تکرار میکنم این نوار از بازار کاروان طرفی تیلو بازار 12 دروازه سیم قطار جای اپای زمرد من اید وایکای بولو را دیدن چه خوشرو این خلاطا را دیدن همه همینو برای نوین کایان در جای اپای زمرد با کدامش که معقولتون میشوه اسکرین شات کرده پرتاین شما دا میفهمونن نرخشه رزمیروشه بعد میتونن اومده خریداری کنین